Санаи 12 май барои мардуми фарҳангии Исфара алахусус дӯстдорон ва алоқамандону ҳаводорони мусиқии асил шашмақом воқеан ҳам як рӯзи хушу тарабафзо ва фарҳангезу рӯҳнавоз аст. Зеро ҳамасола маҳз ҳамин рӯз рӯзи шашмақом ба таври шоиста таҷлил мегардад. Бояд тазаккур дод ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара дар партаби супоришу дастурот ва дар пайгирӣ аз иқдомоти дар ин самт пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри рушди шашмақом пайваста тадбирҷӯиву мусоидат менамояд. Аз ин ҷост ки бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ансамбли халқии шашмақом расман ҳамчун ансамбли давлатӣ фаъолият дорад. Дар ҳайати 22 нафараи ансамбли фаъолият доштани ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Исроилҷон Файзиддинов, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Исмонҷон Юсупов ва 12 нафар аълочиёни фарҳанги Тоҷикистон ҳамчунин пирӯзии аъзоёни ансамбл дар озмунҳои мухталиф худ ба хубӣ аз ҳату сифати фаъолияти имрӯзии он бозгӯӣ мекунанд. Санъат, мусиқӣ, суруд як ганҷе ҳаст ки мардумро, халқиятро, инсонро ба накӯкорӣ, ватандӯстӣ, аҷр кардани хоку табиати зебои ватани азиз, ба қадру қимати расидани ишқи пок, ба қадру қимати расидани ватан, модар, падар даъват мекунад. хушбахтона мо фахр аз он дорем ки худ санъаткор ҳастем. заррае бошад ҳам халқи азизро, мардуми азизро барои ватандӯстӣ, барои қадршиносии гузаштагон ба воситаи суруд даъват менамоем. хушбахтона мо дар ватане зиндагӣ мекунем, дар ватани маҳбуби зиндагӣ мекунем ки худ табиати зебо дорад ки дар он табиат ҳатто нишонаҳои фирдавс ба чашми одам мерасад. ансамбли халқи шашмақоми шаҳри Исфара солҳои тӯли зиёд амал мекунад ва ба ин ансамбл боз қуввати таккони бузургдодагӣ шахсияте ҳастанд ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шашмақомро махсус мақоми давлатӣ доданд. ин рӯҳбаландии миллати мо буд, рӯҳбаландии онҳои шахсиятҳое ки ба санъати асили миллат сарикор доранд ва месароянду менавозанд. тавонистем шашмақомро бо сарварии пешвои муаззам ба тамоми ҷаҳониён фаҳмонем ки мол моли тоҷикон аст. барои ҳамин рӯзи мубораки 12 май барои тамоми тоҷикони рӯи дунё ҳамчун рӯзи санъати асил шашмақом ҷашн гирифта мешавад. ман ҳамчун роҳбарии ансамбли номдори шашмақом сароёни шаҳри Исфарие ки ин бо тарзу услуби хоси хондани худ ба тамоми тоҷикистони азиз берун аз он муаррифӣ карда омада буданд устодон ва мо муаррифӣ карда истодем, ҳоло ба зиммаи роҳбарии ансамбл бар дӯши ман аст. ман чӣ мехоҳам? ман онро мехоҳам ки оянда ҷавонони мо, ояндаи миллати мо аз санъати мо бохабар бошанд ва фахр кунанд ки мо чунин санъати олӣ дорем. зин сабаб баъд аз 12 май мақоми давлатӣ гирифтани шашмақом таваҷҷӯҳи ҷавонон, таваҷҷӯҳи аҳли ҷавонони Тоҷикистони азиз ба ин санъати асил боз зиёдтар гардид ва чашм намуд ки дар тӯли ҳамин чанд соле ки шуда бошад чӣ қадар ҷавонои мо маъруфу машҳур гаштанд, рӯ ба санъати классик шашмақом оварданд. ин албатта нодониста санъати гузаштаи худ ё ноомӯхта ин ганҷи бебаҳо албатта инро аҳли санъат медонанд мушкил аст дар иҷод кардани як суруд ё ягон оҳанге бошад. шашмақом аз зумраи ганҷинаҳои бебаҳое мебошад ки аз қаъри асрҳо то замони мо ҳамчун мусиқии классикии халқи фарҳангпарвари тоҷик ёдгор мондааст. Садсолаҳост ки мероси пурмоя ва гаронқадри ниёбгони бозаковат ва ҳунарманд санъати мақомхонӣ дар Исфара эътибори хоса дорад.
чун сухан дар бораи мактабҳои маъруфи мақомхонӣ меравад, олимони санъатшинос номи шаҳри Исфараро дар сархати номгӯии чунин мактабҳо дар радифи шаҳрҳои бостонии Самарқанду Бухоро ва Хунҷанду Панҷакент зикр мекунанд, зеро тарихан дар ин шаҳрҳо суннати мақомсароӣ шӯҳрат касб карда буд. дар Исфара ҳанӯз дар қарни 19 мактаби суннатии мақомхонӣ мавҷуд буд, ки бузургтарин намояндагони он Умар Ҳофиз ва Зебопарӣ маҳсуб мешаванд. من در کجایی که نباشم فخر میکنم که اوج بلندترین شش مقام این رو با نام زیباپری میدانند، اوج زیباپری میگویند. آن زیباپری که زاده اسفره هستند، آن زیباپری که آب و هوای اسفره را نفس کشیدند، آن زیباپری که با اوج بلندترین شش مقام نایل گشتند. این فخر برای ما است. اما که مرزا قربانی صالح جنگ نواز ناتکرار، نابغه ناتکرار، که حتی وقتی که آن کس می نوازند مثل آن کس، حتی همون ناله هایی که در پرده های جگه آن کس هست ناتکراری است، تکرار نشونده است، می نوازند لکن مثل آن کس نیست. این هم برای ما اسفرگی ها از سبک اسلوب خاص اسفره را در تاریخ ماند و حالا هم معرفی کرده ایستاده است. من از این کلی صنعتکاران، کلی استادان، شاگردان، اهل مقام، اهل تمام صنعتکاران شهر اسفره، مردم عزیز اسفره را، تاجیکستان عزیز را به چنین روز مبارک تبریک میکنم و بگذار در آسمان تاجیکستان عزیز ما صافی بی‌غبار باشد، دائما پیشروی باشد، صلح باشد، وحدت باشد و سرودهایی که ما میسرایم دائما طنین انداز باشد. عید مبارک.